видео мекунем гиф сар метавонем, мо тасмим гирифтем ки як чӣ ба мардум ёд будем. Ширкатҳои фармасевтӣ бошад, масалан ширкатҳои фармасевтие ки воридоти дороворӣ мекунанд. Чӣ тавр бояд ариза нависем ки ба шумо сертификати мутобиқат диҳанд. Ҳар ширкатҳои фармасевтӣ масалан чӣ хел мешаванд, вақте ки мисол мо як намуди ариза, як намуди дархоста нишон медиҳем, шумо мисол метавонем ки ҳамин намуд дархоста масалан ба дигар мақомота ҳам равон кунем. Шумо айноми ҷдмм агар нависем бошед, фирмени бланк мегӯянд, фирмени бланкда менависем, масалан аймо ҷдмм тест фарма, баъди ҷдмм тест фарм фирмени бланка мо худмон тайёр кардем, адресҳоро менависем, хай номери телефон, баъди вай санаи рӯз, масалан санаи рӯза ман холӣ мемонам, барои чӣ? Барои ки мисол вақте ки кае ки ман ҳамин письморо бурдам, ҳамон вақт баъд ман чиз мекунам. Баъд айҷа нависагиам ба сардори хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Бегмуродзода СБ. И ака айрӯи қонун бояд наи кунҷда биёяд аи тараф, баъд мобайнда ариза, мисол пешниҳодотонро баъд менависем. Я хело даиҷа менависем ки аз номи намхели одам, так мо даиҷа аз номи нанавистем, барои чӣ? Барои чӣ ки дар поён ҳамин чиз мебиёяд. Неҷа айноми директори ҷдмм тестфарм намхели одам, масалан мо чизе ки нишон додастем, чизҳои оригинал нишон додастем, чӣ хел мешавад, чӣ хел намешавад. Масалан шумо инҷа менависем ҷдмм тестфарм аз шумо эҳтиёман хоҳиш менамояд ки барои гирифтани сертификати мутобиқат барои эндопротезҳое ки аз давлати Туркия ворид шуданд иҷозат диҳед. Баъд шумо чӣ мекунед? Ғайраи бояд нависем ки ҳамун чизе ки мисол овардем эндопротезҳо кадом миқдоранд, кадом штрих-код доранд, ҳама маълумоташа дар борааш менависем ки шуморо санҷида дар онҷа лаборатория доранд. Асосан вақти доровориро меёрӣ, дороворӣ 10 коробкачаша метиш то лаборатория карда, баъд иҷозат метиҳанд ки дар ҳамин аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон истифода баред. Тамом текст маълум, баъд иҷа ҳуҷҷатҳои лозима займан мегарданд, печати имзо мемонанд, тамом. Ака мегирем барои мисол шуморо ай курс ба курс гузарондан, бисёр студентҳо ҳам хел мекунанд. Инҷа чӣ менависем? Мисол ба декан ё ба мефаҳмем ки дар номи кӣ нависам дар кор. Масалан дар неҷада мисол ба декани факултети тиббӣ, ба декани факултети тиббӣ донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абуалӣ ибн Сино, ҷумҳурии Тоҷикистон, масалан Гулзода аз шумо эҳтиёман хоҳиш карда мешавад ки аз сабаби оиладор шуданам ба ман баъд муҳлати 10 рӯз муҳлати мисол чиз диҳед. Баъд дар поён ному фамилия менависем, тамом. Саломат бошед, дар канали мо подписатсия кунед.